ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. боз фурсат расид ки мо ба шумо оиди мавқеъ ва таъсири меъёрҳои қонун дар танзими муносибатҳои ҷамъиятӣ сухан гӯем оқибати қонуншиканиро нишон диҳем. барномаи милитсия хабар медиҳад аст ки дар баробари шарҳу тавзеҳи ҷиноят ва ҳуқуқвайронкуниҳои содиршуда шуморо бо фаъолияти милитсияи суғд шинос менамояд. дар студияи Акбар Шарифӣ имрӯз дар барнома тамошо кунед. дарёфти ҷасади корманди хоҷагии ҷангал бо аломатҳои марги маҷбурӣ ва боздошти гумонбари ҷиноят дар ноҳияи Ашт. Наша ҷаллоб ба даст афтод. Мехостем ки мақсад ба пули маводи муходир як сабаби пул шем ки дастгир шудем. иштироки фаъолонаи милитсияи суғд дар раванди ҳаракати донорӣ. ҳамлаи тасарруфкоронаи сокини шаҳраки Ғафуров ба хонаи ҳамсоя бо мақсади роҳзанӣ. таркиши харобиовару ваҳмангези нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ дар ноҳияи Мастчоҳ. бензин дар руфтавски паҷаро саломатки бовай шуд. буши газ барасид аланга. сангазам даргир. сеҳру ҷодугарӣ ва фолбиниро дар Исфараву Ашт ошкор карданд. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. дар оғози барнома аз як ташаббуси наҷиб хабар медиҳем. санаи 19 май ҳайати шахсии шуъбаву хадамотҳои дастгоҳи марказии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд ихтиёран дар раванди ҳаракати донорӣ иштирок намуда хуни беподош спориданд. ин иқдоми инсондӯстонаи милитсия бо мақсади ҳиссагузорӣ дар ҳифзи саломатии аҳолӣ мебошад. хун яке аз бофта ва моддаҳои таркибии организми инсон аст ки дигар моддаҳои организм ва узвҳои баданро бо ғизо таъмин намуда дар мубодилаи тамоми моддаҳо иштироки фаъол дорад ва узвҳои организм тавассути хун тоза мешаванд. таҳти шиёри бо хуни худ нафареро наҷот деҳ дар раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд ҳудуди 100 нафар кормандони шуъбаву хадамотҳои дастгоҳи марказии раёсат ҳамчун донор хуни беподош спориданд. ин ташаббуси милитсияи суғд ба муносибати рӯзи умумиҷаҳонии донорӣ аст ки рӯзи 14 июн қайд карда мешавад. дар ин самт дар натиҷаи ҳамкории шуъбаи тиббии раёсат бо муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии илмии хун дар шаҳри Хуҷанд маъракаи донорӣ дар саҳни бинои маъмурии раёсат ташкил карда шуд. ҳайати шахсӣ ихтиёран бо мақсади баланд бардоштани раванди ҳаракати донорӣ ба кори хайр ҷиҳати наҷот додани ҳаёт ва ҳифзи саломатии маризони ба хун эҳтиёҷ дошта иқдом намуда фаъолона хун спориданд. дар тамоми ҷаҳон рӯзи 14 июн рӯзи умумиҷаҳонӣ донорӣ ба қайд гирифта мешавад. аз ҳамин соб аз тарафи маркази ҷумҳуриявии илмии хун дар шаҳри Хуҷанд давоми як моҳ ҷамъоварии хуни беподош ташкил карда шудааст. имрӯз кормандони вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд даста ҷамъона дар маъракаи ҷамъоварии хун иштирок доранд. ҳамчун мутахассис қайд кардани ҳастам ки споридани хуни донорӣ яке аз роҳҳои пешгирии бемориҳои фишорбаландӣ, бемориҳои инфаркт, инсулт, тромбоз мебошад. хунспорӣ ба саломатии инсон аҳамияти калон ва таъсири мусбит дорад, зеро баъди хунспорӣ мубодилаи моддаҳо хуб шуда як миқдор моддаҳои нолозим аз бадан дур ва дар ҷараёни барқароршавӣ хуни тозаи дорои моддаҳои зарурии солимгардонӣ организмро фаро мегирад ки шахс худро бардам ҳис мекунад, зеро фишори хун мӯътадил ва баъзе дарду ранҷи хастагӣ гум мешавад. тавре масъулин таъкид доштанд аз доноре ки бори аввал хун медиҳад аз 200 то 250 мг ва бори дуюм то 400 мг хун гирифтан мумкин аст. организм ин талафоти хунро дар муддати як моҳ барқарор менамояд. дар баробари иҷрои вазифаҳои хизматӣ саҳмгузоштани кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд дар ҳифзу нигаҳдории саломатии аҳолӣ нишонаи инсондӯстии онҳост ки мехоҳанд бо хуни худ ҳаёти нафареро наҷот диҳанд. таваҷҷӯҳ намоед ба ахбороти криминалии барнома. дар мавзеи кӯҳии ҷамоати деҳоти меҳрободи ноҳияи Ашт ҷасади Аъзам Султонов корманди хоҷагии ҷангалро бо аломатҳои марги маҷбурӣ дарёфт намуданд. бо оғоз гардидани парвандаи ҷиноятӣ гумонбари ҷиноят низ боздошт шуд.
тавре мақомоти милитсияи ноҳияи Ашт иттилоъ медиҳад, санаи 4 май дар дами субҳ тахминан соатҳои 5:10 дар роҳи кӯҳии мавзеи ушгунсои доманакӯҳи Қораман наздики деҳаи Дулонаи ҷамоати деҳоти меҳроботи ноҳияи Ашт роҳгузарон ҷасади шаҳрванд Аъзам Султонов, ҷангалбони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ба номи Нуруллоҳ Вайдуллоев, сокини 53-солаи шаҳраки Шайдони ноҳияро бо аломатҳои марги маҷбурӣ мушоҳида карда ба милитсия хабар доданд. Гурӯҳи фаврии тафтишотӣ ба ҷои ҳодиса сафар баргардида аз ҳисоби кормандони мақомоти милитсия ва прокуратура муайян карданд, ки ҷасад дар қисмати сар захмҳои латхӯрда аз олоти сахтукунро дошта, дар натиҷаи хунравӣ аз шикасти косахонаи сар дар мавзеи пешона ва фарқ ба саломатии ҷарбдида зарари вазнин расонида шуда, раванди ҳалокати маҷбуриро тезонидааст. Бо пешбурди як қатор чорабиниҳои оперативию тафтишотӣ, гиреҳи ҷинояти ноаёну сарбаста, ки дур аз минтақаи аҳолинишин содир шуда буд, кушода гардид. Дар ҷинояти мазкур шаҳрванд Урмоқов Муҳриддин Иззатуллоевич, соли таваллудаш 1992, зода ва иstiqomatkунандаи деҳаи Дулонаи ҷамоати деҳоти меҳроботи ноҳия гумонбар дониста мешавад, ки дар пайи муноқиша барои ворид шудани чорво ба боғи хоҷагии ҷангал байнашон низои лафзӣ, баъдан часпу талоши ҷисмонӣ сурат гирифта, гумонбаршуда Урмоқов бо истифода аз санг ба сару рӯи ҷангалбон зада ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ мерасонад. Ман умуман қасди куштани ӯро надоштам. Танҳо барои бозпас гирифтани чорво ба ӯ рӯбарӯ шудам, ки ба мувофиқа нарасидем ва ман мавриди даштном қарор гирифта аз ҷониби ӯ таҳқир шудам. муносибати иштирокчиёни ҳодиса замоне тезутун мешавад, ки ҷангалбон 9 сар чорвои калони шохдори сокинони деҳаи Дулонаро, ки вориди боғи хоҷагӣ шуда буданд, боздошт ва нисбати соҳибони онҳо барои беназорат сар додани чорво, ки ба хароб кардани дарахту буттаҳои боғ мусоидат менамояд, маводи маъмурӣ тартиб доданӣ мешавад. гумонбаршуда Муҳриддин Урмоқов соҳиби 2 сар гови ҳайдовӣ аст, ки ҷангалбон боздошт кардааст ва аз сабабе, ки барои баргардонидани чорво ба мувофиқа нарасиданд, байни онҳо муноқишаи хунин бо оқибати марг анҷомид, ки ба фаъолияти хизматии ҷарбдида алоқаманд аст. феълан нисбати гумонбаршуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ татбиқ шуда, аз рӯи ҳодиса бо моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ бо оқибати марг парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ҳамлаи тасарруфкорона ба хонаи ҳамсоя бо мақсади роҳзанӣ ҳолати ҷиноятиест, ки мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба қайд гирифта бо изи гарм ошкор намуд. Сокини 35-солаи шаҳраки Ғафуров Нарзулло Иргашов дар ҷинояти дараҷаи хафнокияш, махсусан вазнин, гумонбар аст, ки бо дилу нияти ғаразнок одоби ҳамсоядориро риоя накардааст. мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров содиршавии ҷинояти хафнокияш, махсусан вазнин, роҳзаниро ба қайд гирифта бо изи гарм ошкор намуд. шаҳрванд Иргашов Нарзулло Норқузиевич, соли таваллудаш 1987, истиқоматкунандаи шаҳраки Ғафуров дар ҳолати мастӣ, иқдоми ҷиноятиро пеша карда санаи 27 апрел тахминан соатҳои 19:30 ба хонаи ҳамсояи худ воқеъ дар суроғаи шаҳраки Ғафуров, кӯчаи Ҳамза, ҳавлии рақами 23 ҳамлаи тасарруфкорона намуда, аз сабаби бохабар шудани соҳибхона, ки танҳо истиқомат мекард ва нишон додани муқобилият, гумонбаршуда Иргашов бо истифода аз қайчӣ ба сар ва тахтапушти охирон зада ҷои ҳодисаро тарк мекунад. пеш аз фирор ҳамчунин бо истифода аз ҳолати оҷизонаи ҷабрдида таҳдид кардааст, ки агар ба касе оиди ҳодиса лаб кушояд, ӯро ба ҳалокат мерасонад. воридшавӣ ба манзили истиқоматӣ тавассути девори иҳотавӣ ва бом сурат гирифтааст. риоя накардани одоби ҳамсоядорӣ ва бо дилу нияти ғаразноку бадхоҳона ворид шудан ба манзили истиқоматии ҳамсоя, ҳуҷуми ҷисмонӣ ва кӯшиши зуранд тасарруфи телефони мобилӣ амали ҷиноятиест, ки айни ҳол тафтишоти пешакӣ ба гумонбаршуда Нарзулло Иргашов нисбат дода кирдори ӯро бо назардошти мавҷуд будани аломатҳои таркиби ҷиноятӣ дар моддаи 249 кодекси ҷиноятӣ роҳзанӣ пешбинӣ шуда бандубаст намуд, ки ҳатман ҷазои сазовор хоҳад гирифт. оини ҳамсоядорӣ агар риоя мешуд, ба ҳеҷ ваҷ Нарзулло Иргашов дар сурати ҷинояткор шинохта намегардид. идомаи барнома. мусодираи наздик 2 килограмм воситаи нашадори намуди ҳашиш натиҷаи амалиётест, ки ҳафтаи гузашта кормандони шӯъбаи муборизаи зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ба даст оварданд. шарҳи бештари ин ҷиноят дар гузориши навбатӣ инъикос ёфтааст.
фаъолият аз рӯи методҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғдро барои ошкорсозии боз як чеҳраи нашаҷалоб муваффақ гардонид. Шаҳрванд Боиматов Равшан Абдурахмонович соли таваллудаш 1987 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Кӯлоб дар нигаҳдорӣ, интиқол ва муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор гумонбар буда, аз ӯ дар натиҷаи коркардҳои оперативӣ 1 килои 851 грамм мухаддароти нави ҳашиш мусодира шудааст. Мехостем ки мақсад ба пули маводи мухаддир сабаби пул шудем ки дастгир шудем. хоҳишмандем ки ҷавонон барои кори мо даст назананд. мо аз кардаи худ пушаймонем. оқибати надорад, оқибаташ немист. майли нашаҷалобӣ ва соҳиб шудан ба маблағи пулӣ гумонбаршуда Равшан Боиматовро ба гумроҳӣ оварда, ҳаракатҳои ҷиноятиаш дар ҳудуди шаҳри Кӯлоб ва ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе анҷом дода шудааст. ӯ давоми зиёда аз 1 моҳ мавриди назорат ва коркардҳои оперативии милитсияи Суғд қарор дошт ки натиҷааш тасдиқи ахбороти оперативӣ бо мусодираи наздик 2 килограмм ҳашиш мебошад. Сару кор гирифтан ба маводи мухаддир дар номаи аъмоли дастгиршуда Равшан Боиматов доғи худро гузошт ки оқибати он ҷазои ҷиноятӣ ва маҳрумӣ аз озодист. аз рӯи далели ошкоргарида парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 200 кодекси ҷиноятӣ оғоз карда шуда гумонбаршуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад ва барои муайян кардани ҳаммаслакони ӯ чорабиниҳои оперативию тафтишотӣ ҷараён дорад. ҳарчанд мунтазам ғайриқонунӣ будани машғул шудан ба фолбинӣ ва сеҳру ҷодугариро таъкид намоем, чунин фаъолиятҳои ошкоро ва ғайри ошкорои афроди бо ном фолбину мушкилкушо аз худ дарак медиҳанду идома доранд. ин навбат сеҳру ҷодугарӣ ва фолбиниро дар шаҳру ноҳияҳои Исфараву Ашт милитсия ошкор намуд. санаи 17 май кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ашт ба сеҳру ҷодугарӣ машғул шудани шаҳрванд Фаруғат Маҳмадова соли таваллудаш 1963 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти шайдони ноҳияи Аштро ошкор намуданд. ҳангоми аз назаргузаронии ҳавлии истиқоматии охирон воқеъ дар кӯчаи Маҳмуҷон Воҳидови маркази ноҳия акс ва ашёҳое дарёфт шуданд ки машғул шудан ба фолбинӣ аз ҷониби ӯро тасдиқ менамоянд. ҳамчунин милитсия бо методҳои оперативии ҷустуҷӯӣ озмоиш гузаронида хизматрасониҳои ӯро дар ин самт ошкор намуд. таҷрибаи амалии мақомоти милитсия нишон медиҳад ки фолбинӣ, сеҳру ҷодугарӣ ё дуохониҳои ғаразнок ба хотири ба даст овардани фоидаи пуливу молӣ анҷом дода мешавад. дар шаҳри Исфара низ ҳамин гуна ҳолат ошкор гардида, нисбати шаҳрванд Шарифахон Сангинова соли таваллудаш 1974 истиқоматкунандаи маҳаллаи 10 шаҳри Исфара парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб доданд. тавре зимни санҷиш аён гашт овозаи маҳорати фавқуллодаи охирон сафи мизоҷонашро ки аксаран ҷинси зан мебошанд зиёд намудааст. از سال کش ما این سهر جادو خطی و کاردار میکنیم. من 2018 تمام نشد. ҳар ду ҳолати машғул шудан ба фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ чи дар ноҳияи Аш ва чи дар шаҳри Исфара ки милитсия ошкор намуд, тактикаи хизматрасонӣ, табобату давобахшӣ бо роҳи дуохонӣ, пешгӯӣ тақдир, бахткушоӣ, киносила, тумору таштобнависӣ, додани бозубанд, дамандозӣ, хондани дуо ва бо истифодаи қувваи ғайб мушкилкушоӣ мебошад ки ҳама ин амалҳо ба хотири даромади пулӣ буда мардумфиребӣ асту халос. дар нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ ки дар роҳи нақлиётгарди Бӯстон Азизободи ҷамоати деҳоти Обурдони ноҳияи Мастчоҳ воқеъ аст, таркиш ба амал омад. дар баробари ба пуррагӣ ба коми оташ рафтани нуқтаи сӯзишворӣ 4 нафар ҷароҳати ҷисмонӣ мебардорад. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориш аз ҷои ҳодиса. ҳодисаи нохиши сӯхтор санаи 10 май тахминан соатҳои 19:30 дар нуқтаи фурӯши сӯзишвории Зуҳуриён воқеъ дар ҷамоати деҳоти Обурдони ноҳияи Мастчоҳ рух додааст. ба гуфти шоҳидони ҳодиса, шарораи оташ ҳангоми интиқоли сӯзишвории бензин доман паҳн карда ба зарфи гази моеъ мегузарад ва дар идома бо таркиши шадид меанҷомад. ин нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ ба соҳибкор Меҳрубон Тураев, истиқоматкунандаи 38 солаи ҷамоати деҳоти Обурдон тааллуқ дошта, дар шафати роҳи минтақавии Бӯстон Азизободи ноҳияи Мастчоҳ ҷойгир аст. баъди гирифтани хабар ба ҷои ҳодиса 3 адад нақлиётҳои оташнишони ноҳия ва ҳолати ба вуҷуд омадаро ба назар гирифта 2 адад нақлиётҳои оташнишони вилояти Суғд ҷалб карда шуданд.
масоҳати сӯхтор 60 метри мураббаъ буда, дар натиҷаи он дар баробари ба пуррагӣ ба коми оташ рафтани нуқтаи сӯзишворӣ бо ашёву таҷҳизот ва зарфҳои нигоҳдории сӯзишворӣ 4 нафар ҷароҳати ҷисмонии сӯхтаи бадан бардошта, қисме аз хона ва биноҳои наздик ба ҷои ҳодиса низ осеб диданд. ларзиши шадиди таркиш боиси кафидани девор ё шикастани шишаи тиреза гаштааст. اول همین دلنی بوشکه بنزی هم تو در گرفت دیگه بوشکه بنزی هم تو در گرفت که ما برفتیم اونجا وقت بنزی در گرفت که پجرو سلامتی باور شد بوشی گاز برسید الانگاه سان گاز هم در گرفت. аз таркишу сӯхтор ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштагон 4 нафар, ҳама ҷинси мард, наврасони 16 ва 17 сола, мардони 28 ва 37 сола буда сокинони ноҳияи Мастчоҳ мебошанд, ки сари вақт ба беморхона интиқол дода шуданд. Гурӯҳи фаврии тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ, масъулини хадамоти давлатии оташнишонӣ ва кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи ноҳия ба ҷои ҳодиса ҳозир шуда, сари вақт барои хомӯш кардани алангаи оташ муваффақ шуда бошанд ҳам, ҳолати ногувору валангори баъди сӯхтор боқимонда воқеан хафнокию пуршиддатӣ ва оқибати вазнини таркишро нишон медиҳад. айни ҳол барои муайян кардани сабабу омилҳои сарзадани сӯхтори харобиовар, ки дар навбати худ ба ҳаёту саломатии одамон таҳдид кардааст, комиссияи махсус аз ҳисоби кормандону мутахассисони мақомотҳои дахдор таъсис дода шуда, санҷишҳои техникию криминалистӣ ва амалҳои тафтишотию оперативӣ ҷараён дорад. фарзияи асосӣ риоя накардани қоидаҳои бехатарии техникӣ ва зидди сӯхторӣ мебошад, ки ин ва ё омилҳои дигари ба сӯхтор мусоидаткунанда дар ҷараёни тафтишоти пешакӣ муайян хоҳад шуд. ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ, ки ба марги инсон меанҷоманд, аз мавзӯъҳое мебошанд, ки мо таҳиягарони барнома ҳамеша пайгирӣ менамоем. ҳадаф аз ин иқдом он аст, ки иштирокчиёни ҳаракати роҳ оқибати садамаҳоро дида ҳушёру эҳтиёткор бошанд. боз навори 4 садамаи ҳалокатовар ба дасти мо расид, ки аз марги 6 нафар хабар медиҳад. бо мақсади баланд кардани интизоми ронандагон, одоби мошинсаворӣ, нишон додани оқибати риоя накардани талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ҳарчанд ногувор аст, паёмати 4 садама дар ҷодаҳои нақлиётгарди ҳудуди шаҳрҳои Истаравшану Панҷакентро манзур медорем, то ки мо иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ бубинему бедор шавем. санаи 7 май тахминан соатҳои 2:20 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенз аломати қайди давлатиаш TG 3660 NA02 Усмонов Исмат Амонилоевич, соли таваллудаш 1959, истиқоматкунандаи деҳаи Суҷинаи шаҳри Панҷакент, ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди ҷамоати диҳоти Халифа Ҳасани шаҳри Панҷакент аз ӯҳдаи дораи воситаи нақлиёт набаромада ба қисми қафои воситаи нақлиёти боркашони тамғаи Дулан, ки дар як самт ҳаракат мекард, бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенз ва мусофири ӯ, ҳамсараш Тоҷиои Бурҳоноваи 60 сола дар ҷои ҳодиса ва мусофирзани дигар, ки ӯ низ 6 сол умр дида буд, дар беморхона ба ҳалокат мерасад. ҳамчунин боз 2 нафар мусофири сабукрав бо бардошти ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ дар беморхона бистарӣ карда шуданд. худи ҳамон рӯз, яъне санаи 7 май тахминан соатҳои 14:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Хондаи Портер Шукурии Амид, соли таваллудаш 1986, истиқоматкунандаи шаҳраки Меҳрободи ноҳияи Ҷаббор Расулов, ҳангоми ҳаракат дар километри 237 шоҳрои Душанбе Хоҷандчаноқ, ҳудуди ҷамоати диҳоти Зарҳалоли шаҳри Истаравшан, аз ӯҳдаи дора намудани воситаи нақлиёт набаромада ба қафои ядаки воситаи нақлиёти боркаши тамғаи Ман, рақами қайди давлатиаш TG 2776 BB03, ки ба шаҳрванд Раҳимов Анвар Раҳимович, истиқоматкунандаи ҷамоати диҳоти Рудакии вилояти Хатлон тааллуқ дошта, дар канори рости роҳ меистод, бархӯрдааст. дар натиҷа мусофири воситаи нақлиёти тамғаи Хондаи Портер, ҷавони 26 сола бо бардошти ҷароҳати ҷисмонӣ дар беморхона ба ҳалокат расидааст. ё худ санаи 8 май тахминан соатҳои 18 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Равон, рақами қайди давлатиаш 922 DBZ 13 Амиров Абдулкарим Сулаймонович, соли таваллудаш 1955, зода ва истиқоматкунандаи Ҷумҳурии Қазоқистон, ҳангоми ҳаракат дар километри 110 роҳи нақлиётгарди айни Панҷакент дар ҳудуди шаҳраки саразми шаҳри Панҷакент бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста дучархарон Султонов Улмас Мардонқулович, соли таваллудаш 1998, истиқоматкунандаи деҳаи саразми шаҳри Панҷакент, ки аз канори рост ба чапи роҳ
мегузашт пахш намудааст. дар натиҷа риштаи умри дучархарон дар ҷои ҳодиса канда шуд. санаи 9 май бошад тахминан соатҳои 11:20 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra Турсунов Шавкатҷон Маҳмудович соли таваллудаш 1995 иstiqomatkунандаи шаҳри Бӯстон ҳангоми ҳаракат дар километри 240 шоҳроҳи Чаноқ Хуҷанд Душанбе дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Зарҳалоли шаҳри Истаравшан аз уҳдаи дораи воситаи нақлиёт набаромада ба қисми қафои дучархаи тамғаи скутер таҳти идораи Шерматов Нурулло Мамаҷонович сокини 21-солаи ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бархӯрдааст. дар натиҷа скутеррон ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. аз таҷрибаи амалии кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ таъкид медоранд ки як хатои ронанда сарнавишти ҳайати дар нақлиёт қарордоштаро ҳал карда метавонад. чӣ тавре дар наворҳо аён гашт садамаҳо бо оқибати марг ки аксаран бо айби ронандаҳо ва қоидасезӣ аз ҷониби онҳо рух медиҳанд, ин гуфтаҳоро тасдиқ менамояд. созмони собиқадорони мақомоти корҳои дохилӣ 30 сола шуд. ба ин муносибат дар маҷлисгоҳи раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ҷамъомади тантанавӣ доир гардид. мавриди қайд аст ки дар ҳайати созмони собиқадорони мақомоти корҳои дохилӣ собиқадорон ва нафақахӯрони соҳа сарҷам ва вазифаи асосие ки собиқадорон назди худ гузоштанд омӯзонидани малака ва таҷрибаи касбӣ ба насли ҷавони милитсия аст. дар толори раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд бо ташкили ҷамъомади тантанавӣ ки дар он ҳайати шахсӣ ва собиқадорони соҳа иштирок доштанд солгарди таърихӣ 30-солагии таъсисёбии шӯрои собиқадорони мақомоти корҳои дохилиро таҷлил намуданд. ҷамъомади идонаро бо сухани табрикотии муовини якуми сардори раёсат генерал-майёри милитсия Шафизода Рустам Исмоил ифтитоҳ намуда вобаста ба хизматҳои хастанопазир, ҷонфидоӣ, мактаби мардонагӣ, саҳми собиқадорон дар касбияти соҳа ва ташаккули нуфузи мақомоти милитсия суханронӣ намуда аз номи роҳбарияти раёсат ва ҳайати шахсӣ собиқадоронро табрику таҳният гуфта дар татбиқи сиёсати созандаи давлату ҳукумат ба ҳар кадоми онҳо барору комёбӣ таманно намуд. таъкид гардид ки дар ҳақиқат давоми фаъолият дар сохтори мақомоти корҳои дохилӣ ҳар кадоме аз собиқадорони милитсия нерӯи ҷавонӣ ва қувваи зеҳнии худро барои таъмини амнiyatу субот, мубориза ва пешгирии ҷинояткорӣ, ҳимояи ҳуқуқ ва моликияти шаҳрвандон, барқарорсозии сохти конститутсионӣ, пойдории сулҳ дар ҷомеа ва нигаҳдории ваҳдати миллӣ сарф намуда бо нишон додани корнамоӣ дар ин самтҳои барои низоми давлатдорӣ афзалиятнок саҳм гузоштанд. дар идомаи чорабинӣ раиси шӯрои собиқадорони раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд полковники мустаъфии милитсия Алиҷон Ҳайдаров ва аъзои созмони собиқадорони вазорати корҳои дохилӣ полковники мустаъфии милитсия Наргиз Отаҷонзода маъруза намуда барои таваҷҷӯҳ ба ҳаёту фаъолияти собиқадорон арзи сипоси аъзоёни шӯрои собиқадорони раёсатро ба роҳбарият ва ҳайати шахсии мақомоти корҳои дохилӣ расонида ба иштирокчиён оиди таърихи созмон ва нақшаҳои минбаъда барои тарбия ва роҳнамоии кормандони ҷавон маълумот доданд. мавриди қайд аст ки дар ҳайати созмони собиқадорони мақомоти корҳои дохилӣ собиқадорон ва нафақахӯрони соҳа сарҷам ва вазифаи асосие ки собиқадорон назди худ гузоштанд омӯзонидани малака ва таҷрибаи касбӣ ба насли ҷавон аст, зеро таҷрибаи собиқадорон таърихи зиндаи чанд насли мақомоти корҳои дохилӣ буда ҳамчун махзани маърифат ва такмилдиҳандаи касбият роҳнамои ҷавонон дар иҷрои ин касби пурифтихор мебошад. инҷо расидем ба интиҳои барнома. ташаккур ба шумо ки давоми барнома моро ҳамроҳӣ кардед. чун ҳамешагӣ таъкид менамоем ки аз хатои дигарон биомӯзед. дар зиндагӣ роҳеро интихоб кунед ки ба шумо иқболу обрӯ биоварад. риояи қонун ва иҷрои амали солеҳ агар ба шумо одат шавад, ҳатман аз саодати зиндагӣ баҳравар хоҳед гашт. бо милитсия ҳамкорӣ намоед. то дидори навбати хайр.